Салом алейкум бародаро, шумо дар канали бизнесчӣ қарор доред ва ҳозир мо дар видео нишон медиҳем ки чӣ хел шумо метавонед дар 2 дақиқа $415 кор кунед. Ва биёед мебинем ки чӣ сайтай нишон медиҳем. Аввал мо мемонем якта сделка мекушоем, нишон медиҳем ки чӣ хел мо пул кор мекунем ва баъдан дар бораи сайт гап мезанем. Ҳамаи секретҳои сайтам мегем ки стоит дар инҷа торговаться кунед ё ин ки не. Барои ки охирои вақт ма дамороӣ мекунам ва дамони замичат мекунем ки бисёри баъд дар Тоҷикистон хеле сайтҳоро аллакай нав ёд гирифта истам ва нишон додистам торговлӣ кардана. Воз нигоҳ кунед, инами сайт мо дар инҷа канало кардагем. Инаҳа ята канал, ята дига прима линейни ва дар инҷа оз инами нуқтаи 130 агар ки нархи мо фурӯям, мо повишенида $500 мемонем, $415 прибыль. Ва интизор мешем ки дар инами нуқтаи 457 фурӯям ва мо $50 мемонем, 83% яъне плюс мешем, $415. Ва нигоҳ мекунем ки чӣ сайтай чӣ мегӯям, чӣ қадар инҷа торговаться карда мешавад. Чӣ қадар ки дестаи номи сайт пакет опшион, номаш калона истеги пакет опшион. Шумо метавонед сайта дар Play Market дар любой ҷо просто дар интернет бизанед, мебирояд. Ҳозир баъд дар борааш маълумот медиҳем. Нигоҳ кунед, мо вибр кардем свечара, японски свечоай ва 2 дақиқа таймфрейми мо, яъне ки ҳар якта инами свечое ки мебинед 2 дақиқа айнамиҷа айнам боло то поина 2 дақиқа айнамиҷа ина омад. Биёем мемонем ставкаран. $50 мондем. $500 точнее мондем дар 2 дақиқа агар ки то инами хата нуқтаи $500 агар боло бирам, болоравида мондагем, яъне ки мо $430 фоида мебинем. Не ки агар ки поён биаем ҷо поён омадаста, не ки агар ки поён бия мо чикор мекунем, $500 мона полностью бой метиҳем. Барои ҳам қадар нигоҳ кунед, агар ки прибли мо $430 меша, агар ки боло бирава пули мо сумаи даст метиҳем. Барои чӣ мо инҷаро вибр кардем, дар инҷа мондем. Ира дар бозори биржа технический анализ мегӯянд ё ки фундаменталий анализ. Ва нигоҳ кунед ки дар инҷа канал буд, канал домаи цена боло рафтаста омадаги 1 2 3 4 5. Чӣ мегӯям, ҳозир агар ки ман биём ҳамун свечаша, нигоҳ кунед ки яъне ки як нуқта омадагия дар инҷа намондагия, нарха намондагия поён брава натонистагия боло рафтагия, бо дар канал бо поён омадагия. Нами нуқтаро нами хатора брида гузашта натонистаста. Нигоҳ кунед 1 2 3 4 5. Уҷа вақте ки сигнал дод ки то есть то болоро нарафт, иҷа ягон гап меша, барои қайна биромадагия дофига ринг задаги биромадагия. Ва ина нигоҳ кунед ки сделкаи мондагии мо хата ҷошта монем. Сделкаи мондагии мо намо $500 мондагӣ бидем болоравида дестен ки гузашта истай. Ҳозир ина 4 секунд пас мо $430 фоида мебинем. Неден. Нигоҳ кунед. Размер сделок $500 дар мо мондем, прибыль мо $430. Чӣ хеле ки гиден дар 2 дақиқа дар ман мондам. Таймфрейми 2 дақиқада, ин инҷа метавонем вақтча интихоб кунем, на 2 дақиқа, метавонем 5 дақиқа, 10 дақиқа чанди монед. Леки мо ҳисоби ки таймфрейм 2 вибр кардагем, ба ҳамин савдо мекунем. Барои ҳам қадар мо 2 дақиқа мондем. Инҷа метавонед сумто намонед, допустим $1000 монед. Агар $1000 монед, шумо дохотон плюс $860 меша. Барои ҳам қадар мо $500 хати савдо кардем. Инам хали платформаи технический анализ метавонед ки шумо ёд гиред. Мо дар рости дар бурад чанд ягон видео кардагӣ набудем, бисёритон нафаҳмед чи технический анализ. Технический анализ яъне ки движении рынка нишон медиҳад. Движении рынок яъне куҷо мерава, куҷо меяд, аксиё, курс валюта, криптовалюта ҳама меёд. Леки ҳозир ки дар инҷа чӣ хеле ки мебинем, курс валюта ҳамаш ина фарқи курс валюта яъне ки евро ва сумми ҷопонӣ, сумми япониягӣ метавонед ки интихоб кунед. Дар инҷа евро доллар қати астай, австралийский доллар қати швейцарский астай, ҳама ина десте евро қати канадский астай, фунт стерлинг қати доллар астай, ҳама ина меро метавонед нав вибр кунед. Доходностиёшон дар инҷа нишон дага 25% нами чанд фоизи астай. Шумо ҳисоб мондагитон ҳам ха фоида мебинед. Платформа инам халиай ҳозир
разницашро мегум ки чӣ фарқ мекунад платформое ки мо худмон дар торговаться мекунем, мо дар онҷо инвестируем мекунем, фарқияташда чия ва стоит дар инами сайт торговать кунанд ё ки не. нигоҳ кунед чӣ қадр ки шумо диден дар инҷа таймфрейм дорад, мо метавонем свечҳоро мо интихоб кунем. дар инҷа бо ҳастае ки метавонед допустим графикаи якрӯза дамонед калонаш кунед. диден якрӯза инами платформа оз якрӯза нишон доиста ин соати 6:32 то 8:32 допустим ҳар як чӣ мегӯянд калон мекунем, мебинем ки десерӯзада чӣ қадар ҳами чӣ кесте пасти баланд шудесте. чандта сделка мондагем, ҳама инамиёш ки на кабуд 925 930 нолош ёш сухтагиён сделкое ки хато мондагем ва нигоҳ кунед ки ай чанд сделкаи мондагӣ мо яъне ки детиш хато шуд, яъне 5-6 та дигаш плюс дорад. вақти ушид ки бигем ки чӣ кор мекунад ин сайт ва дар инҷа шумо метавонед торговаться кунед ё ки не. мо худмон 2-3 сол пеш чӣ қадр гуфтем дар инҷа савдо мекунем, торговаться мекунем, опыт каматам нева хела опыти соз дорем, мефаҳмем свечҳо ҳамаи движени рынка ба тарзи фибоначчи, ба тарзи свечҳо, ба тарзи инҷа бо метавонем нишон бидем ки чӣ метавонед шумо вибр кунед, индикаторо кадомро метавонед вибр кунед, на метавонед линии просто линиё қатъи монед. на индикатори обычные ки чӣ мегӯянд индикатора номша просто обычный индикатори линии, индикатори линии бо ҳастаи на японски свечҳо ҳастай бари шамалқа худмам намек кор кардаги нестам ё датишқати кор кардаги нестам ям дечах кор мекардам мефаҳмидем. нигоҳ кунед ки бо дар инҷа сигнал доиста ки боравӣ дамонем, биёед 2 дақиқаи дигара бо мемонем, мебинем чӣ мешавад результат. 2 дақиқаи дигара бо мондем ва то инами хат озимия метавонам хата бия уже вақте ки маҳкам мешавад сделкаи мо, агар поён бирам мо месоем боло бирам, яъне плюс намешем. вака нигоҳ кунед сайт чӣ хеле гуфтем пакет опшион бо ҳастаи хели сайт Olymp Trade ина дунё ёфтагиш бидем Olymp Trade. нигоҳ кунед ки оз мо мебинем дар бораи Olymp Trade чӣ сайтай чӣ кор мекунад. нигоҳ кунед вақте ки медроем инҷа чӣ менависа главнишда ина ден Olymp Trade ною контри дар давлати шумо ин сайт кор намекунад, маҳкама, яъне ки Центробанки Россия ин сайта маҳкам кардаги. сабаб дар чия? барои ки сайт мошенника. Olymp Trade мо дар ин вақтшо савдо мекардем через VPN, через чизо. неки сайтҳои мошенникиан. вақте ки Центробанки Россия иҷозат наметиҳад, лицензия наметиҳад, значит ӯ ягон чизи шайтоне ё ки он чизи ё ки дар Тоҷикистон агар ин сайт кор накард, значит ин сайт ягон чӣ мегӯянд минус дорад ки Центробанкҳо иҷозаташ наметиҳанд ё ки ҳамун давлат государство иҷозат наметиҳад, ягон мошенникан ё ягон чизи дига дорад. барои ин қадар ин сайтҳода агар ки бутонед савдо накунед, торговаться накунед, Olymp Trade инамишам ҳар нишониячиянд. ноз мо дар ҷа нишон додастем. мақсади ай видеода чӣ буд? мақсади видеода ӯае ки шумо бидонед, бифаҳмед ами сайтҳоро, барои ки дар Тоҷикистон бисёр шудастем хеле чизо нав ёд додастан. мо мегӯем 3-4 сол ёра мекардем ва плюси сайда чия? шумо метавонед ки дар як рӯз депозитона чанд баробар зиёд кунед. ина чӣ қадр ки дастен оз инами сделкаи мо маҳкам мешавад. ина баъди чанд дақиқаи дигар 4 сония ина мо минуста рафтем. ден ина сделкамон минуста рафт, $500 сӯхтем. сайт ва перви ки плюс шуда чие ки шумо метавонед осон регистратсия ба ягон чиз дурӯи регистратсия кунед. ва ина медурем просто ном, фамилия, сурат, пурат, тамом осон аз сайта регистратсия нишон. ва метавонед дар рӯз мегӯм ку чанд қайфоротонам қасмтона боло кунед. не ки минуси сайта чия? минуси шуда ӯае ки метавонад шуморо аккаунтона маҳкам кунанд ё яъне ки мошенникани сайтҳо дар бисёри ҳолатҳо мо хилон шудагием, сайтҳои моро маҳкам кардагиянд аккаунтомона. барои ин қадар ягон таи шумо дар мо тавсия наметиҳем ки дахили сайтҳо савдо кунед. чӣ қадр ки дидастем ин аккаунти мо дема шотай дема инҷа нишон додагиай. ма просто ҳамин сайт дар мо 2-3 сол мешавад дар ҷо мо худмон савдо намекунем. мо 2-3 сол пеш савдо мекардем ва ай сабабе ки бози мебинем бисёре дар мо равон мекунад ки инам хали чӣ хали сайта инам ҷо ма савдо кардем. ман мехостам бигӯм ки ин сайтҳо дурӯғанд
дар ҷо савдо накунанд, метавонанд ки сайти шуморо маҳкам кунанд ва мо худмон хеле шидагӣ бидем якчанд маротиба якчанд шиносо ҳастанд одамо мо қатъи тарасшон савдо мекунем. Тарас группа закрит тарас авдонинагар тарас ки канали инстарлинг дорад мемонам инҷа бинеша мо дар группаи закрит явай будем қатъи явай савдо мекардем ваё да плюс чиай плюси ваё да уае ки ваё ай комиссиони фоида мебинанд. Допустим ҳаре одаме ки ваё файрод мекунанд ба реферални ссилкашон допустим мега ки на шумо бидроен торговаться кунед. Допустим ман даромадам $100 мондам ваё да 20-25% ай суми ма комиссиони меравад. Допустим ки аму суми ки ман мезгаронам то есть $25 ваё мегиранд. Нигоҳ кунед ки агар 10 одам файрод кунанд яъне ки уже $2,500 то есть $250 мешавад. Агар 100 одам файрод кунанд $2,500 ва ами ҳисоб ваё кор мекунам ваё хчонам и сайто мегум ку як кас агар ки 10 зелка бизгара қариб ки 10 та дигаш намезгара. Барои ин қадар шумо метавонед ёд бигирен 100% маша ёд бигирен движение рынка поёнраи болораи ма чанд қайдаи сайто савдо намекунам вақти шуда яъне аму зелкои мемондем ки зелкои гуфтиаму 100% ки чанд қайки савдо накардагем ба движение рынок ҳозир набудидем ки ай 8 зелкаи мондагимон ай 8-9 таш сетш назгашт дигароч гузашта яъне ки мо плюс даем $630 плюс даем. Барои ин қадар чӣ мегум хали сайтора нигоҳ кунен ки ҷода савдо мекунен хали ҷо алимтрайд пакета пишон ё дуруған ва одамое ки дар шумо нишон метиҳанд аҳамият битем ки демошот қат нишонтон метиҳанд. Навз мо демошот қат специально нишон додем ки бинем ки нами демошот ишоти асосӣ несте. И сума просто компания метиҳад ки шумо времени торговаться кунед. И сума несте просто рақамай нишонтон метиҳад ки шумо худтона бисанҷед худсанҷишиеда нач хеле ки худтон диден хулосаи мо инам хеле дар хали сайто мо худмон савдо мекардем ва шуморо тавсия наметиҳем барои ки вақти моро якчанд суме ки мондем депозитмон суми калон кардем шумо метавонед мегум ки сумотона зиёд мекунед не ки вақте ки дар рӯз ай $100 $200 кор мекунем ку шуморо аккаунтон автоматически маҳкам мекунанд. Мегӯянд ки шумо нарушад кунед правилора. Ягон правилора нарушад накардагем шумо. Не ки ёхчон придумуд мекунанд ки шуморо аккаунтона маҳкам кунанд ягон сабаб биёванд. Барои ин қадар хали сайто қатъи саркор нагирен метавонем бидроен худтон дар биржае ки конкретно ина мо торговаться мекунем шогирдо торговаться кестанд биржае ки легалиянд ва чӣ мегӯянд лицензия доранд лицензиони биржаанд яъне ки дар ҳама ҷо дар Россия даже дар Тоҷикистон дар любой ҷо ҳуян биржао корошон шумо метавонед дар ин биржао торговаться кунед. И хали ҷо несте ва хали сделка намемонед шумо конкретно мехаред аксияро вақте ки аксияро хариден шумо соҳибаш мешавед ва шумо кайи ки форатон мефурӯшонед. Допустим мехаридеш 1 сол пас форатон 10 сол пас мефурӯшонед форатон 100 сол меқапеш мисол да ба ягон бачатона ба ягон каси дигар мемонед чунки форатон 1 сол пас мефурӯшонеш. Мо видеоро барои чӣ кадаем барои мо ки бисёриё навистестанд ки мо ҳалоқати кор мекунем наморо фан кадан мошенника ё реально бисёришон мошенниканд бисёришон фан мекунанд ва шумо вақте ки сумтона чӣ мегӯянд аккаунтона маҳкам мекунанд менависешон ва ё да шумо мегӯянд ки шумо нарушад кунед дар ҳолате ки шумо ягон чиз нарушад кардаги нестем мо худмонам хали сӯшидаге барои ин қадар мегӯем ки эҳтиёт бошед қатъиам хали мошеннико кор накунед. На даромади мо агар сделкамон бизгарам аллакай да чанд дақиқае плюс қариб $1000 фоида мешавад ва некерин кози против мо кор кеста барои ин қадар ҷада шумо да метавонед да бисёри ҳолат да агрессия бирен яъне ки да худтона идора кардан натонен полностью сумтона монен ва полностью сумтона адаст битен хали моменту бидак қариб 10,000 ма мондам якам баландишкам ба қариб полностью сума мондам ва полностью сума бой додам. Ин ранги казино ада шуморо чӣ мегӯянд я одат мекунед дар ин кор ва полни чӣ да меред полни ҳамаи сумтона мемонен ва адаст метиҳед. Барои ин қадар хали коро қад саркор нагирен ё легалнирам нестанд бисёриёшон ва фиребшон ай ростшонда бисёртарай вақте хали сайто саркор нагирен номи сайт пакета пишон бо алимтрайд астад бисёри сайто фарқият чуна бо гуфтем ки вақт хатиянем ҷа вақт чӣ мемонен вақте ки шумо дар конкретни биржаҳои допустим Binance Huobi Tinkoff ё ин ки
Capital.com дигар инҷода савдо мекунед дар уҷо шумо хеле гапҳо нестай. ина дидем ки те сделкаи мо гузашт минус дарафт. $500 дига мо сӯхтем. чӣ хеле ки мебинем бародаро, инам хеле шумо метавонад ринг метавонад против шумо бирава, шумо ягон чӣ кара наметавонед. шумо ягон чӣ кардан наметавонед дар ринг вақте ки ринг против шумо мерава. барои ин қадар эҳтиёт кунед, чанд басаводам бошед дар ҷо. ринга шумо гадат кардан наметавонед ягон ҳолада. ринг метавонад ки противоположный движение бирава. ина вақте ки мо чикем баъд нарх боло рафт. дидем мо гадат накем, агар ки 3 дақиқа мегирифтем мумкин плюс мегирифтем. хитон бинен, хушрӯ анализ кунен, хеле ҷокати саркор нагирен. одамо бисёр ҳастанд нав мегӯн ку нав дар Тоҷикистон пайдо шудастанд ва шумо кӯшиш кунед ки хитон ёд бигиред, хитон анализи рынка ёд бигиред. ва дар курси мо барои ин қадар мо дорем отдельно чӣ мегӯянд мавзӯъ дар курс ки чӣ шумо метавонед брокерро биёвед ки интихоб кунед ки ваё легалный брокер бошанд. дар онҷо ҳастае оз агар сурача шава ма мемонам метавонед тамошо кунед ки чӣ хел брокерро вибр кардани брокерро. ва дар курс ҳама амёро ёд метиҳем. мо и корора нея мо дар рынки конкретно дар рынки ҳақиқие ки чӣ мегӯянд Уоррен Баффет, ҳамаи сармоягузорои ҷаҳон, ҳама олигархҳои яъне ки аксионерро, ҳамаи яъне ки ширкатҳои калон Google, Microsoft, Facebook, Apple, Tesla, Gazprom, Sberbank, Alibaba, ҳамаи ҳамин ширкатҳои ҷаҳонӣ ҳастанд. ҳамёро шумо ба мо доступ меёбед, ҳамёро мехаред прямой ай хчон, на толку ба хали сайтҳои фанду дурӯғ. барои ин қадар метавонед барои дастрас кардани курс намо бинависен, ҳамаашро ёд метиҳем, айно полностью курсро ёд метиҳем ва баъди курса гузаштан хитон мефаҳмем ки чӣ хеле фарқияти не опшионҳоро ай биржаи ҳақиқӣ фарқ мекунад. барои ин қадар бинависен, инстаграм мемонам дар инҷа, метавонед дар инстаграм барои дастрас кардани курс бинависен ва дар онҷа на танҳо ёро ёд метиҳем ва якчанд чизи дига ҳаста. ҳамаашро метавонед ёд бигирен ва хитон самостоятельно савдо кунед. аю ки суматон мешина беқадр мешава аз сабаби инфлясия, шумо метавонед ки суматон дар аксия бихаред ва якчанд маротиба зиёдиш кунед.